اکنون انجام دیگه خیلی سردرشو نخوام اخیرو گومش که این سر بغلا پسکدانه یه چی بگم شرکت شفافرما داروهایро пешниҳод мекунад ки барои бемориҳои дарунӣ ва берунии инсон даво бахшанд. Аз қабили фишорбаландӣ, гаймарид, бемориҳои меъда, рӯда, гурда, ҷигар, узвҳои ҳозима, дарди гулу, роҳи нафас ва ғайра. Инчунин агар шумо бемориҳои пӯст доред ба монанди псориаз, сафедшавии пӯст, доғҳои сиёҳ, пас дороҳои шифофармо ба шумо кӯмак мерасонанд. Ғайр аз ин агар шумо мушкилиҳои урологию гинекологӣ дошта бошед, пас ба ширкати шифофармо муроҷиат намоед ва инчунин машварати тиббӣ бигиред. Ҳамчунон барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, боқувват кардани мардонагӣ дороҳоеро бо намуди капсула ва равғане ки ба садҳо дар даво доранд пешниҳод менамоянд. Бурда расонидан ба ҳама шаҳрҳои Русия дар муддати 4-5 соат. Инчунин ширкати шифофармо хизматрасонии ҳиҷомаро дар ҳудуди шаҳри Москва низ ба роҳ мондааст ки шумо метавонед аз он истифода баред. Рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. ҳамаҷа мардин балшави ҳамаш медонад ки ман чанд сар турушдагиам, чанд ҳанси ва ғамдагиам. гилани ҳанӯз ҳансифои ман хирсам боша, хушбахт боша, ҳамин ҳафта пас меброя. сани гилани розӣ бошед. як қазак бари сари кар. یک خسک برای بایزه یک خسک شد مبارک شد زینا باش سمندر جون اکای نیم جون خوش اومدی حسن یک خسک برای حسن چیله شوا یک خسک
باشد.